кишоварзони шаҳри ҳисор дастури ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмонро дар мавриди кишти босифати пурбадона баланд бардоштани ҳосилнокӣ ва зиёд кардани майдони парвариши он дастури фаъолият қарор дода ният доранд ки соли ҷорӣ майдони кишти пахтаро назар ба соли гузашта афзун намоянд. дар маъракаи кишти аввали пунбадона ки аз ҷамоати деҳоти дурбат дар корхонаи воҳиди таълимии таҷрибавии ҳисори назди донишгоҳи аграрии тоҷикистон ба номи шириншоҳ шоҳтемур оғоз гардид, намоядагони вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон, донишгоҳи аграрии тоҷикистон ва раёсати кишоварзӣ назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор бо деҳқонону заҳматкашони хоҷагиҳои хурду бузурги пахтакор суҳбатҳо гузаронда барои саривақт ва хушсифат гузарондани кишти пунбадона маслиҳатҳои муфид доданд. ҳамчунин зикр гардид ки соҳаи пахтакорӣ ба рушди саноати сабук, содироти маҳсулот ва бо ҷойи кор таъмин намудани аҳолӣ мусоидат менамояд. корхонаи воҳиди таълимии таҷрибавии шаҳри ҳисор ки асосан бо тавсеяи олимони донишгоҳи аграрии тоҷикистон кишт ва парвариши тухми зироатҳои таҷрибавиро ба роҳ мемонад, имсол дар майдонҳои кишти пахта парвариши тухмиҳои нави ҳисор, хуҷанд, дӯстӣ ва ҳулбуг ба роҳ монда мешаванд. дар хуҷагӣ 314 гектар замин аз ин 245 гектар замини обӣ дорем. ин сол мо мана чиқаре ки дидед ба кишти пахта шурӯъ кардем. Мана 140 гектар нақшаи солона дорем. навъҳои флеш, дӯстӣ, нави ҳисор ва дигар навъҳои аз инҳо мо кишт мекунем. дар хуҷагӣ мо махсусан зироатҳои сабзавот, пиёз, картошка, аллакай мо макадон киш кардем, лаблабон киш кардем, хӯроки чорбо. Чӣ нақшае дар назди корхонаи воҳиди таълими таҷрибавӣ гузошта шудааст, мо аллакай ина нақшаро иҷро карда омадем. кӯшиш мекунем аз ин бо даво истифода бурда дар рӯзҳои наздик бе талаф мо бояд кишти пахтаро ба анҷом расонем. барои саривақт ба анҷом расондани маърака аз ҳисоби мутахассисони соҳа гурӯҳи корӣ таъсис ёфта тамоми техникаву мошиноолотҳои кишоварзӣ ба кишти пахта сафарбар карда шудааст. бояд гуфт ки бо мақсади ба даст овардани ҳосили баланд имсол кишоварзони минтақа ба агротехникаи кишти пурбадона аҳамияти махсус зоҳир намуда тухмиҳои босифатро интихоб намуданд. кишоварзони хоҷагиҳои хурду миёнаи пахтакори шаҳри ҳисор аз боду ҳавои мусоиди баҳорӣ самаранок истифода бурда азм доранд ки кишти пахтаро дар минтақа то даҳаи 2 моҳи апрел ба анҷом расонанд.